Охи. Хуршедшо гӯштингир, бародаро, тамом. Шумо нига кардед. Ҳавас мекунанд, ки номи фарзанд монанд. Номи фарзандшона Ҷаҳонгир монанд. Орзу мекунанд. Маҳмуд! Э, биро. Генералҳо. Чай мекунем, гова мезанем. Биё, биё, ке ки қати мегирад? Арзанда ҳарду. Шерзод ҳафта ғолибият дорад шаҳри Ҳисор. Муҳаммад, е қантаҷан Муҳаммад. Ҳамин майдон ном ба номи Муҳаммад. Як ғолибият дорад ноҳияи Дарғала. Байни ҳар душона. 3000 сомонӣ аз Фатулло. Е қантаҷан, ака Фатулло. Ба ифтихори марди саховатпеша рафтем. Гӯштингир, курсия болои одамода не. Мансур, болои одамода не, бародар. Зади ҳисоб намекунем болои одамода. Та болои одамон зади ҳисоб намекунем, ҷаноб, орбонӣ мешем. Нака! Нака! Гӯштингире, бародаро. Курсияча гӯштингире. Вали майдон нагире, мардум роҳат кунанд. Эй! Ҳаводорони гӯштини миллии тоҷикӣ, бародаро, ман дар аввали гӯштин гуфтам, ки мардуми шаҳри Левакант мардуми хушбахттаринанд, бародаро. Барои он ки пешвои муаззами миллат, ҷаноби олӣ, баъди хатми мактаби миёна аввалин маротиба ба ҳамин собиқ ҳамин ноҳияи Левакант набуд, ҳамин ҷо омада, сабақ омӯхта, ҳунар ёд гирифтам, файзу баракаи худро дар ҳамин шаҳр рехтам. Бародаро, таърих ёддошт надорад, ки дар шаҳри Левакант ҳамин хел ин ҳам аз тарафи мақомоти низомии ҳокимияти давлатии шаҳри Левакант, аз номи соҳибкорони хайрхоҳи шаҳри Бохтар. Ана бинед, бародаро, бовар кунед, ман зиёда аз 47 сол шуд майдондорӣ мекунам, надидем, бародаро. Моҳо ба як талош гӯштин нагирифтем, ба як талош дар шаҳри бостонии Исфара, дар Мегар, дар тамоми шаҳрҳо мо ин тӯҳфаҳои арзанда намебинем, бародаро. Раҳмат ба соҳибкорони шаҳри Бохтар, раҳмат раиси муҳтарам, раҳмат ба онҳое, ки шаҳри Левакант ин мардои саховатпеша рафтем. Одама мекунем. Эй! Бинед, бародаро, ки Гӯштингирии имрӯза ваҳдат, якдигарфаҳмӣ, Наврӯз собиқ раисае ки дар ин шаҳри Навакан раисӣ карданд, имрӯз дар ин чорабинӣ мо иштирок доранд. Хуш омадед! Болои дида, нури дида, тоҷи сар, сарбақам бошед, хонаобод бошед. Ба ифтихорони собиқ раисои Ёр палвон, раҳмат, палвон, марҳамат кунед. Бихе бача, бигум, хер шидо. Биги, э бача, биги. Хуршед куҷо шуд? Э бача. Хуршед гӯштингир? Намегирам, бас кар. Бирад бош. Браво, ҷазои чӣ? Замин дани, Сайид Раҳмон, замин дани, ҳурмат кун паҳлавон, ҳурмат кун, бародар, паҳлавонро ҳурмат кун. Гӯштингир Муҳаммад гӯштингир ҷура. Алло. Палвон та кофтеса. Ин васам, чани васам кофтеса. Давай! Гап Гуфтем ту мезани. Эй, Хуршедшо куҷо шуд? Чо мекунӣ? Палвон? Нашуд. Шерзод гӯштингир, Муҳаммад гӯштингир, ҳар ду паҳлавони арзандаe, ҳар ду панҷ ғолибиятӣ доред. Э, қанда тазен, ҳалолат бод. Не, сафед бой дод. Қанд тазан. Э, орбонӣ боша, агар бо дошта бошам, а ҳам ба контрам карим, ба тахтапот бачидиё. Аку мо ҳамҷо нигоҳ дорем, ту камера, э, камера бере нишон тиҳ, як камера бере нишон тиҳ. Агар тоҷикӣ гирем, пушти сара рафт, пушти сару дар замин аст. Ака гуштиги. Як чак. Ҳамин ҷухонш. Баландои аввал. Я мошин монен бугум ада. Мошина монеш, мошина палвона. Монанда мошина. Хуршед, ҳама мардум шумо нигоҳ дорад. Беқати Мансур панҷ гӯштингирӣ, ҳар ду паҳлавон арзандаи Тоҷикистоне. Эй бародаро, яке аз чеҳраҳои шинохтаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, паҳлавоне ки обрӯи мардуми тоҷика дар арсаи ҷаҳон бардоштааст, паҳлавони шинохта Ғазалшо Давлату бузургона, шумо ғалатшо. Хуш омадед. Мана касе ки мебоша куштин мегирад тӯҳфа аз тарафи соҳибкорони шаҳри Бохтар. Марҳамат, касе ки мебоша. Ами ғазал ку о чағар эвна Муҳсини дар ноҳияи Тирикул мега шоҳҷоиза гирифта омадум. Кам тазар. Ай аввал меомад Тоҷикистон. Куштин мегирифт. Арзанда. Чағар дар Ҳар ду арзанда. Тӯҳфа. Тӯҳфа. Халат кавуд, бегумрамза кавуд. Бегумшо палвон ноҳияи Рӯдакӣ халат сафед 2000 сомонӣ аз Фатулло Соҳибов. Канда чачар. Акай Фатулло Соҳибов ба ин хайру саховату ба ифтихорашон. Муҳаммад Набӣ, мана ғазалшоҳи давлат дар майдон. Нигоҳ кунед бародарон, беҳтарин паҳлавони Тоҷикистон аст бародарон. Паҳлавони шинохта. Ана гӯштӣ гирем бародарон. Muhammad Nabi, ҳар дина чӣ кор мекунад? Пеш биё. Ғазалшо. Муҳаммад Набӣ, бародар, ҳамин солдатай дар қисми ҳарбӣ хидмат мекунад. Бале, Раҳмон Мансур Маҷидов Хуршедшоҳ. Тӯҳфа шоҳҷоиза автомобил. Ина ғазалшоҳи давлат дар майдон. Ғазала бубур. Майдон биёрам бора. Ин рӯза бине, боду ҳавоя бине, соҳибкорони шаҳри Бохтара бине, раисаи муҳтарами шаҳри Леваканда бине. Эй, бовар кунед, ҷаноби олӣ мегӯяд Тоҷикистон муҳити рӯи замин аст. Ин яке шаҳр тамоми сабзаҳо омаданд. Тамоми сабзаҳо боду ҳавоя бине, шамола бине. Роҳат кунед. تمام این قوانگری ها، تمام این ورزشگاه ها، تمام اینا از صوفی رئیس شهر لیوکن در این محفل گوشتیگیری ما اشتراک دارند. رئیس محترم خوش آمده. مردم لیوکن شما فراموش نمیکنند، برای که آبادی ها همه با دست و تجاوزی شما شدن. به افتخار رئیس محترم رفته. محترم رئیسا، من خبر دارم که با تجاوز و دستگیری در شهر لیوکن کماندای فوتبال تشکیل شده. این بار اول در تاریخ شهر لیوکن این نشانه ورزش دوستداری شما رئیس محترم باور کنید لباس ورزشی که به تن کردید شما را هستم که خیلی 7 ساله کردم حالا سالها برای مردم لیوکن خدمت شده. ورزشگاه کل مردم شما رحمت هیچ رئیسه رفته. نویه تیمور جمعه خلط سفید تیمور عبدالرحمن پهلوان صاحب میدان شهر لیوکن یک قند اتزن. من با باوری کل گفته میتونم که نوروز 27 سال ده پهلوان رقم یک اینا شهر لیوکن میبرو برادرو. برای که دستگیریه بینه تشکیلیه بینه رئیس محترم من با شهرزاد گوشتینگی، خورشید گوشتینگی، سربان پهلوان ناگه پنجمون یک خانتدر ایسا پهلوان 5 تا غالبیت داره. شهر باختر خلط کبود کمربند ادوراسه کبود 5 تا غالبیت داره. 3000 سومی از نام صاحب فاطمه صاحب به افتخار این مردی. Раҳматулло Паҳлавон соҳиби майдон, якқанда тақсан ҳалбоз Шерзод шаҳри Ҳисор, ҳамдуми соҳибкарони шаҳри Бохтар 2000 сомонӣ. Ҳама ин гӯштӣ мегирам. Шерзод гӯштигир ханда. Мошина. Мошина Шерзодамо! خطا نمیکنه. رسانه یکی تاجیکستان گویم در گوشتی ملی تاجیکستان. شریف ندیدم. شریف باستانی قلوبتر خلاف تفره ادارت تفره یکی از پهلوانان شناختی خرمشهر برادر، هر دوش آرمانیان. یگان جای گفتگو نیست برادر. کاری شناخته جمهوری تاجیکستان. بالای ماشین دارم 30,000 تومانی و افتخاری عبیدالله صاحبکار رفت مردم نتانه Акайкена, айрили худо пайни майдонда ҳар дуино ранги ҷавонмард гӯштин мегирад. Худо ҳар ка бахти болобру абду акбар майдондори кина гӯштин мегирад. اینا بختیو بختیو این هاشو شیره برادر آدمای بیکار شیره مردم بیکار جورا شیره برادر رو میدان خالی که 100,000 خوش منصور لباسات خوش رو بیو کی خورشید یه автомобил 1000 تومان از درست محصولات خواهیم بود یک 50,000 соҳибкори шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифтихори ман бифахр бештар рафтем. Омин. Омин хуршед. Хуршед омин. Аллоҳу акбар. Ёр Муҳаммад. Кадомай бача бача? Акай Санг Маҳмад, э амуёра порда. Аюб майдон халас 1017 кафут андоми фатро соҳиб 3000 сомон як қанда тадан соҳиб ба ифтихори фатро соҳиб рафтем. شریف خدی کی نه شریف چیه که او همین چند کس زدن بچه شهر نویه دنگره این کان تدا 6 تا غالبیت داره. مانیک ای بچه بیا یکم صبح اسب بگیریم مخی اسب بگیریم مخی اینو خدا وقتی انتخاب بیا بیا اسب دیگه که میگوی گوش اسب Peşime diyor sana ne? Hadi bakalım. ای برادران، یک خان соҳибкорони шаҳри Бӯстон, шаҳри Нилотар, Ҳалолобод, Соҳиббухор, раҳмат аз номи кулли мардуми Тоҷикистон, Парвардигор давлати саломатона азиз зиёд кунад. Хуршедбой, Мансурбой, якта мошин аз номи Соҳиббухор 30,000 сомон болои мошин дад. Худо бахт иқбол обрӯ, обрӯ акбар, ба ифтихори соҳибкоро рафтем. Бахтиёрза. Наврӯз надақ. مایه دارم حالا کبود به سیو شیرزاد شریزاد از دوی شریف مختصر 2000 تومان فاطمه صاحب قلب و افتخار هپ حالا کند داور چی شد؟ سه نه بچه خالی که خالی که ما ببینیم داور چی میگه؟ ای بچم شما که داور چی شد؟ داور چی شد؟ به افتخار پهلوان غالب شریف نرجس ماشین به کولر بله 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 از زون کل تماشابینان و شریفکاران و رئیسای محترم هزاران رحمت بهترین میدانی گوشتگیران تشکیل کردن دستشان رو نبینن اینا باخترشن 200 تن کماندیر توبخ کماندیر عبدالفتاح صاحب فاطمه صاحب خیر سخاوت بدن روز قبول کنه بیگانی خدا خواه من سخاوت گره پروردگار یک برده های و افتخار ما سخاوت بده رفته بگیره برادران سرقینه بینید بود باید بینید فرزاد گوشتینگیر چه گوشتینگیر حلال ای بچه حلال بوده بگوی نشد خورشید گوشتینگیر برادر تمام مردم شما رو نگه دارم منصور دست در نبینه گوشتینگیر خان تزن اینا ویرتوسکا میگن توجیهی خطه در این نشد زمین ننه زمین ننه برادر برادر زمین ننه این برای شما گوشتین جدا نیست گوشتین سمبو نیست گوشتین ملی تاجیکی زیاده 6000 سال پیدایش گوشتین ملی تاجیکی برادر دادر چی شد؟ دادر شد؟ بله خندق کزن دکتر یارناغا تی شرده تو کچه پرورش Gol bro, 100 dolar. Парвизшо як қанд маълум ки Ҷумъахон хеле гӯштӣ мегирӣ, як қанд тазан. Чия? Чия? 2000 сомонӣ. Як Салбат Фатима. Вай хайр саховат. Панҷ нагӯ. Паҳлавон ои овозадори сара. Анвар омодаре. Биё, инҷа биё, инҷа биё. Кане? Муҳаммад Набӣ. Духи паҳлавон. Шармат сари хатақ сафед, камарбанд сафед. Камолиддин паҳлавон бохтаршад. Муҳаммад Набӣ. Дута паҳлавони шинохта ҳар ду зала наидай. Ана дута паҳлавон. Чия туҳфатон? 1000 сомонӣ аз номи соҳибкорони шаҳри Бохтар. Худо бахтиш боша, байни бидонда. Шуҳрат паҳлавон соҳиби майдон. Прикол. Эй мама Иса гӯштиҷа тамошо карда, э қанд таза шаш ғолибият дорад. Шаҳри Бохтар э қанд таза аз номи соҳибкорон Фаҳтулло Соҳибов 10,000 сомонӣ. Э қанд таза соҳибкор ба ифтихори ин марди саховатпеша рафтем. Чечо гӯштингир, Мансур гӯштингир, тамоми мардум шумо тамошо дорад. Гӯштингире бародаро, эй бародаро, ба диққати ҳамаи аввал паҳлавонони Ҷумҳурии Тоҷикистон, баъд ҳаводорони гӯштини миллии тоҷикӣ. Ҳамин хел гӯштин бародаро кам дар кам дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад. Тамоми соҳибкорони шинохтаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин гӯштин ҳузур доранд бародаро. Дидед то 40,000 сомона туҳфа мондан бародаро. Бо Худо додаитона паҳлавон. Як сол дар дар занозан мекунед, кашмакашӣ мекунед. Як барои хишкамат хӯрокӣ намеёрад хӯрок. Bira. Мансур паҳлавон. Қадш паста камтар. Соперники ки Шариф ки аз Зоҳид аз Зоҳид. Душанбе шаҳр халат сафед мусиқӣ паҳлавон як қанд тазан панҷ та ғолибият дорад. Аз Бохтар шаҳр аз номи соҳибкорон 2000 сомонӣ. Кушти гире, кушти гире, бародарон. Боқии фосилона байн ҳар чанд арзонӣ 2000 сомонӣ бад гӯше арзони Фатула соҳибу ака Фатула ба ифтихори ин марди саховатпеша рафте. Шерзода неста, я паҳлавон Шерзода биё. Ҳафта ғолибият дорам, я паҳлавони шинохта биё. Шерзод неста, нигоҳ кун, қафоя нигоҳ кун. Шуд аннаби, нигоҳ кун. Кадомаш мешад, Муҳаммад Наби? Би, кадомаш ки мешад, давоте. Не, не, э, Муҳаммад Наби, Муҳаммад Наби, Муҳаммад Наби, ин подахоб кунад паҳлавон. Худо туро беуру накунед.